салом дӯстону масади ва ин забонамуз аст ва имрӯз дар рубрикаи фарқаш чӣ мо бо шумо фарқ байни ду калимаи бисёр бо ҳам монанд weather ва weather-ро меомӯзем. калимаи якум weather бо ea ҳамчун боду ҳаво тарҷума мешавад дар фарҳанги тоҷикӣ. You want a prediction about the weather. You want a prediction about the weather. Мисол оварда метавонем мо the weather is very cold, ҳаво бисёр хунук аст. The weather is sunny, ҳаво офтобис. Ё ин ки the weather is very good. What is the weather for tomorrow? ва амсоли ниҳо. Хулоса weather бо ea ҳамчун боду ҳаво тарҷума мешавад. ва калимаи дигар weather бо he дар фарҳанги забони тоҷикӣ ҳамчун ё ин ки тарҷума мешавад ва мисол мо метавонем гуфта I really don't know whether to finish it or not. ман дар ҳақиқат намедонам ки инро тамом кунам ё ин ки не. чӣ гунае ки Eminem дар суруди худ мегӯяд оё ту рэп мехонӣ ё не. хулоса weather бо he ё ин ки тарҷума мешавад. дӯстон ин буд рубрикаи фарқаш чӣ аз забономӯз. то дарси дигар бай.